саломи дигар бора аз дафтари марказии радиои озодӣ ба ҳамаи онҳое ки ин лаҳзаҳо дар озодӣ видео пайваст ҳастанд ва моро тамошо доранд. Шаловул хоҷа ҳастам дар рӯбарӯи шумо азизон бо сархатти хабарҳои тоза ва чун ҳамеша дар ҳамин вақт, яъне дар соати расода бо вақти Прага, ман бо шумо мулоқот мекунам дар чанд дақиқа ва умедворам ин чанд дақиқа худатонро чун ҳамешагӣ ба мо хоҳед бахшид. Хуб, мақомоти Тоҷикистон барои баргузории раҳпаймоии полки абадӣ иҷозат доданд. Қарор аст ин чорабинӣ рӯзи 9 май дар шаҳри Душанбе баргузор шавад. Дар остонаи таҷлил аз 74-умин солгарди ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ дар соли 1941 то 1945 президенти Тоҷикистон барои ҳар як собиқадори ҷанг 5000 сомонӣ муодили $530 ихтисос додааст. Дар остонаи рӯзи ғалаба ҳамин гуна дар вилояти Хатлон низ ҳукумати вилоят ба ҳар як иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ 1500 сомонӣ кӯмаки як вақтаина тақдим кард. баъзе аз собиқадорони ҷанг гуфтанд ин маблағро барои харидани дороворӣ масраф мекунанд. То имрӯз дар ҳудуди вилояти Хатлон 86 нафар иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ мондаанд ки синашон аз 90 болост ва аксарият дар бистари беморӣ мебошанд. Дар маҷмӯъ дар майдони набард бо олмони нозӣ 300 000 тоҷикистонӣ ширкат карданд ва 92 000 онҳо ба ватан бар нагаштанд. Дар байни онҳо қаҳрамони як гузориши ҳамкорони мо низ ҳаст ки дар яке аз батальонҳои минрубӣ ҳангоми анҷоми амалиёт кушта шудаву духтари ӯ бо гузашти 80 сол ҳамагӣ чанд ҳафта пеш дар бораи марги падараш дар саҳнаҳои ҷанги бузурги ватанӣ огаҳ шудааст. Ва агар баъд аз камтар аз 3 соат дигар дар барномаи хабарии моро ҳамроҳӣ кунед, ин гузоришро метавонед бубинед. Барои муттаҳамони ошӯб солҳои тӯлонии зиндонро талаб доранд. Намояндаи додистонӣ аз додгоҳ хостааст ба маҳбусоне ки дар ташкили ошӯби моҳи ноябри соли гузашта дар зиндони Хуҷанд муттаҳаманд бар иловаи давраи ҷазояшон аз 10 то 20 соли дигар ҳукми зиндон бидиҳанд. мурофиаи муттаҳамон пушти дарҳои баста дар боздоштгоҳи рақами 2 шаҳри Хуҷанд дар моҳи март оғоз ёфта ҳамакнун идома дорад. Вокуниши додгоҳ ба талаби дӯститон маълум нест. Ба муҳокима наздикони гумонбаршудагон роҳ наёфтанд ва вакилони онҳо аз шарҳи қазия худдорӣ мекунанд. Ва бояд гуфт ки дар ошӯби шаби 6 ба 7 ноябр ки дар пайи он ба гуфтаи мақомот 25 нафар 23 зиндонӣ ва 2 корманди маҳбас кушта шуд, пайравони гурӯҳҳои ифротӣ муттаҳам мешаванд. дастрасиро барқарор кунед. Як масъули баландпояи созмони амният ва ҳамкории Аврупо аз давлати Тоҷикистон хост ки дастрасии комил ва номаҳдуди шаҳрвандон ба расонаҳои интернетӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ ва ҷустуҷӯгарони интернетиро фароҳам кунанд. Ин изҳорот дар ҳоле садо медиҳад ки дар 2 ҳафтаи гузашта дар Тоҷикистон дастрасӣ ба шабакаҳои иҷтимоӣ ба мисли Facebook, Twitter, YouTube, WhatsApp, Viber ва Telegram баста буд. Корбарон ҳамчунин шикоят доранд ки онҳоро аз ҳаққи дастрасӣ ба вебсайтҳои хабарӣ ба мисли радиои озодӣ, Азия плюс ва Авесто ҳам маҳрум карданд. Аввал қимат, ҳоло камчин шуд. Агарчи қабл аз оғози моҳи Рамазон нархи гӯшт дар Тоҷикистон тақрибан 10% боло рафт, акнун ба гуфтаи сокинон дари бештари дуконҳои гӯштфурӯшӣ баста аст. Савдогароне ҳам ки ба фурӯхтани гӯшт идома медиҳанд, рӯзашон бо баҳсу мунозара бо харидорон сипарӣ мешавад ки аз илова намудани равған ба гӯшт норозигӣ мекунанд. Агар дар барномаи хабарӣ бо мо биёед, таври гуфтам соати 1 бо вақти Прага, ин гузоришро метавонед бубинед, чун бештари шумо аз мо суол мекунед ки нархи гӯшт дар бозорҳо чӣ гуна шудааст. Хуб, ба гузориши радиои озодӣ натиҷа дод. Баъди пахши гузориши ҳамкорони мо аз Нуробод вобаста ба сарусадаҳо дар бораи бастани масҷидҳо, сокинони ин минтақа тамос гирифта ва гуфтанд масҷидҳоро боз карданд. Ёдовар мешавем ки гуфта мешуд мақомоти ин ноҳия бо талаби он ки ҷавонон ба хизмат ҷалб шудаву нақшаи даъвати баҳорӣ пур шавад, баъзе аз масҷидҳоро бастанд. Ҳарчанд мақомот чунин иддаоро рад намуданд, мақомоти ин ноҳия манзурам, ва гуфтанд ки сел боиси баргузор нашудани намози ҷумъа дар 2 ҳафтаи пеш гардид. Хуб, дар ин бора низ мо дар барномаи хабарӣ ҳатман суҳбат хоҳем кард ва боз чанд мавзӯи дигар ҳам ҳаст ки барои шумо дар барнома иттилои бештар хоҳем дод. фаромӯш накунед, барномаи мо дар пахши мустақим дар озодӣ видео тақдими шумо мешавад. тавре ҳам гуфтам соати 1 бо вақти Прага, соати 4 бо вақти Душанбе ва соати 2 бо вақти Москав ва ҳамаи онҳое ки дар масъалаҳои нарху наво дар бозор аз мо мепурсиданд дар ин шабу рӯз, бори дигар ёдовар мешавам ки агар дар барнома моро тамошо кунед имрӯз, ҳатман дар бораи нарху навои бозор ҳам хоҳем гуфт.
ва қурби рубли русиро ки аз мо мепурсед, дар навиди бомдодӣ шумо метавонед дар бораи қурби рубли русӣ маълумоти бештар пайдо кунед, чун мо ҳар субҳ дар ин бора барои шумо маълумот медиҳем. ҳар нафаре ки барои мо тариқи вайбер, имо ва ватсап видео ва аксу хабар мефиристанд, барои шумо мегӯем ки субҳи имрӯз мо ду наворо гузоштем аз шумо курбарони азиз. яке дар бораи ҳунармандии як писарбачаи 7 сола аз Леваканд ки ба мусиқӣ рағбати зиёд дорад ва пайвандон метавонанд инро дар озоди видео аллакай тамошо кунанд. ва як навори дигар ҳам ҳаст ки аз роҳи нохуби тариқи дарвоз ва тарафи хитои ронандагоне ки мераванд, ин роҳро низ шумо метавонед бубинед ки худи ронандагон вазъияти ин роҳро сабт карда ва дастраси мо кормандони радиои озодӣ карданд. ва ҳамин гуна фаъол бошед бинандагони азиз, ҳарчанд то ин дам низ шумо бо мо ҳамкории зиёд доред. аз шумо миннат дорем ва ҳамаи шуморо дар пахши мустақим бозам бо хабарҳои тоза мунтазир мешавем. то он дам рӯзи хуб дошта бошед.